Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз ман ҳамин продуктҳои ҷобаҷо кунум гуфтум. Орда низ ҷобаҷо кардани ҳастам. Имрӯз ҳаво гирифтагӣ. Мо шавҳарам каси имрӯз видео нақша доштем кунем, не ки ҳавоя бинан рӯшноӣ чӣ хел ҳаста, намедонам хай мекунем намекунем видео умуман гӯям ҳам хел. Ҳозир ман саҳар каси хӯрок тайёр кардам, салмона гуворода бастам, пилисос кардам. Пилисоса дар инҷа мондам ки агар ки ягон чи реза ё ки орд реза пилисос мекунам гуфтам. Ҳозир ман инои ҳамаша тез ҷобаҷо мекунам. Ой, якта салфетка гирам, қоқ кунам шонахшро, баъд якта вайшон мекунем. Ҷобаҷо мекунем шона. Ҷо овсянка, бринҷи майда ҳастай, макарон ҳастай, нахуд луби намедонам мерасида бошад, намерасида бошад банко. Дӯстони азиз, мана ин ҳама захираи зимистона гӯем. Инош пакето инҷа дар луби 1 кило гирифтагӣ будем. Хай камтар буд бо гирифтум. Инҷа дар нахуд низ каме буд, не ки бо гирифтум гуфтум ки хай мерад ва кам ҳастай гуфтам. Манҷа макаронои амон российский мегӯянд ай ҳаваё. Инаш ман инаш тоҷикӣ ҳастай. Тоҷикӣ нею российский гуфта шавҳарам гирифтия, не ки тоҷикӣ ҳастай. Бинен сафедай рангаш ҳам беҳад безеб вақти хӯрокпазӣ умуман об шуда об намешад, ту хамир мешад. Инои российский хеле нестанд. Ино камтар бинен хеле ҳам забзарданд, майда ҳастанд, хеле умуман гӯем забзард ҳастанд. Маълумай худаш российский. Ва вақте ки бузург панҷшанбе рафтем, фақат як ҷо мегирифтем хел российскиша. Баъд рафтем гуфтем ки мо да макарони российский дар корай гуфтем. Ва чӣ хел гӯям хел фреб карда нагуфт ки ҳо ман ино российскиянд, ман иношам российския. Гуфтам фреб накарданд, гуфтанд ки мисалан мо российский надорем, мана ин магазин равен ва ё российский доранд. Гуфтам гӯям рӯи ростам хел гуфтанд. Як хел фурӯшандаҳо ҳастанд ки дурӯға мегӯянд ки масалан ҳо ин российския, ҳамино ман ҳамина чӣ хеле ки шавҳарам гирифтан ҳаминои российский гуфта додан шуданд, не ки ино хеле нестанд. Российский таджикский гуфтам. Инҷа да овсянка 1 кило гирифтам. Хай хел ҳозиро иқа хушрӯ намехӯранд кӯдако, фақат ширбринҷи мехӯранд. Барои ҳамин 1 кило гирифтам. Хай чанд қае барад, кам мекунам. Ҳозиро бисёри бад намекунам, барои он ки субҳонада то ки мисалан камтар каша мекунам, бо бутерброд мекунам шона, ё ки тухми обҷӯшак мекунам шона, бо варенӣ мемонам шона, ки то ки хӯранд. Гуфтам имшаб мехоҳам каме блинчик тайёр кунам, мебинам кани вақт расад агар. Ва инҷа да бринҷи майда амқа шуд, инош да кришка нарасид. Ҳозир мехоҳам орда ҷобаҷо кунам. Шавҳарам занг задан омадастанд. ҳавай тез инои ҳозир ҷобаҷо мекунаму баъд каса шавҳарам гуфти орда ҷобаҷо мекунем. Дӯстони азиз, нависен комментарияда ки шумо низ ҳама хел ҳастен ки захирачӣ гӯем. Масалан ман хиёлам ки як бор бозор равему ҳама чӣ масалан бисёр гирифта оварда захира карда монем. Ин хел нестам ки 1 кило 2 кило ним кило гирам. Масалан ҳамин зимистон темболи гӯем рафтам як 10 кило бринҷ гирифтем, як 2 линча пиёз гирифтем, бо як линчаи дига картошка. Хай сабзи безеб мешад гуфта, барои ҳамин намегирем. Ман ҳамин макарону нахуду луби ҳамхеле чизо кам буда гӯем, бо рафта 1 кило гирифтем. ҳамхеле чизоро гӯем. Ман ҳама вақт ҳаракат мекардам ки бисёр, масалан 1 линча орд гирифтем, 2 бахлашка руған гирифтем, бо як порошоки 10 килога порошок гирифтем. Ҳами хеле ҳастам. Ман ҳама вақт ҳамин мехоҳам ки хонада ҳамин чизо запас бошад. Хел не ки якта дута бошад, кам бошад. Ман бозор рафтем, аёдам биромада колбасаҳои нишон надодам туда, ҳамон рӯзи харидан 3 палка колбасаву сливочни маславу ҳамхеле чизо бисёр гирифтем ки то ки анча барад. Гуфта хай ин колбасаи масла ино ҳами баранд, агар 2 ҳафта 3 ҳафта мебаранд уже тамом мешад. Дига чизо гӯем бисёр як 2-3 моҳ барад гуфтастем.
дӯстони азиз, бисёриҳо мепурсанд, ки барои чӣ очаву духтар ҳардушон номашон як хел, яъне номашон Нилуфар ҳастанд, ё ки мепурсанд, ки масалан чӣ хел шумо шинос шудагӣ ҳастен, ё ки пухтупазҳоятон кадом ҳаст, дар бораи дуюм канал намедонанд. Умуман гӯем маълумот дар бораи мо ва боз бисёриҳо мепурсанд, ки апай Нилуфар рақамҳои телефонатон барои курс гуфта ё ки барои реклама гуфта номерои телефонам мепурсанд. Дӯстони азиз, ман ҳама вақт дар поёни видео, яъне описанияда ман ҳамон вая чӣ мегӯянд маълумотҳои бо пуррагӣ мемонам. Комментарияда не, балки описанияда мемонам, барои он ки бисёр вақт фаромӯш мекунам комментарияда. Умуман ман комментарияда намемонам, фақат описанияда мемонам. Умуман гӯем маълумот дар бораи мо, дар бораи видеоҳое ки ҳастанд, дар ҳамин описанияи видео шумо метавонед дидан. Ман ҳозир мехоҳам шумода нишон додан, ки ҳамон описани куҷода ҳастай ва чӣ хел шумо метавонед дидан маълумот дар бораи ҳамин канал, видео. Умуман гӯем ҳозир мехоҳам шумода нишон додан. Азиз, чӣ хеле ки бибинед, ин канали мо ҳастай, дар ин ҷо ҳамаи видеоҳо ҳастай ва ҳозир охирони видеоя мекушоем ва мебинем, ки дар куҷо ҳастай маълумот дар бораи ҳамин видео, яъне описанияи ҳамин видео. Баъди номи видео, яъне номи видео мондагӣ ҳастай ва барошта якта стрелка тарафи поён ҳастай. Ҳавая зер мекунем. Чӣ хеле ки мебинед, пурра маълумот дар бораи ҳамин канали мо буромад. Мана салом дӯстон, гуфта номи канал, дар бораи канал ҳамаша нависондагӣ ҳастай. Бо мана читай дальше зер мекунед ва ин чӣ хеле ки мебинед, бо пуррагӣ ҳамаи видеоҳо ҳастай. Мана канали дуюми мо ссилкаш ҳастай, барои чӣ очаву духтар номашон Нилуфар, ссилкаи видео ҳастай. Пухтупазҳои мо ссилкаи видео ҳастай. чӣ хел мо шинос шудем, қисми якум ва қисми дуюм ҳамаш ссилкаҳои видео ҳастанд. ҳамон ссилкаи зер кунед, сразу ҳамон видео мебурад. Ва барои курси блогерӣ, агар шумо хоҳед блогер шудан, рақамҳои телефони ман нависондагӣ ҳастай ва дар инҷа бошад инстаграми мо низ нависондагӣ ҳастай. метавонед дӯстони азиз бо пуррагӣ дар инҷо ҳамаи ҳамон маълумотҳо ҳастай. ана мехел дӯстони азиз. дӯстони азиз, мана кӯдако хонада рости гап баъди обед умуман ҳеҷ кор накардем. Ман хел шиштем, шавҳарам кати фикр кардем, ки видео кунем ё ки накунем, барои он ки рӯшноӣ беҳад безеб будак ва хел камтар шиштем, фикр кардем. Баъд вай шуд, умуман гӯем хуш надод. Ман тамбалӣ кардам, шавҳарам тамбалӣ кардан, шиштем. Баъд гуфтем хай пагоҳ не, пагоҳ камтар кор ҳастай, пагоҳи дигар насиб иншолло мешинем, ҳатман ягон видеоча мекунем. Мана кӯдако ҳаминҷода ҳара биёр себохӣ наскиёта пуш бадрав ё домашникота пуш. И хонаҳое бинед тип-типит кардиян. момош кати бобош гуфтанд, ки мебием ҳозир, барои ҳамин гуфтем, ки игрушкое ҷамъ кунем. Момош бобош мебиён. Шоколад. Кани шоколад? Ман дадам. Исто ман гап занам. Унҷа рав, исто ба хеле ку. Ҳамин Сиёвуш, ҳамин телефон кати гап задана сар кунӣ, ҳамин бинад, ки гап задасти ку телефон кати сразу мама қанд, мама шоколад. Ҳанамин аҳвол аста. Эхел нест, ки масалан мегум ша вақте ки телефон шудаста, мегум ки Сиёвуш ман ҳозир кати дадаш гап мезанам. Шоколад поколад нест, қанд нест, нагу хапшин, мегум ку майлаш мегуд. Телефона мебардорим, сразу мама шоколад. Ман гӯем ҳамин аҳвол ҳаста. Оина анҷаш чима мебандӣ? Огчашки банди. Ягон ҷои дигаша. Ман инҷаша эхе мекунем, мебандем. Боз бобош мебиён, бо ёдот метиҳад. Мебанданд ба. Нилуфар гулӯҳош дард кардагӣ. Ай пушташ кунӣ. Майлиш ҳозир мекунем. Анҷа дурунчаш аст, майлиш. Вообще ман ине барои мӯҳош гирифтагиам. Ва тез ваи қитичаи резинкаҳои гирҷонона. дӯстони азиз, ҳамин кати влога ба охир расонем. бинен овози кӯдакоя. бо насиб пагоҳ иншолло кор бисёр ҳастай.
фақат саҳари сиёҳуша ман хӯрдам. Бояд садик барум Нилуфар садик набарем барои он ки гулҳош пага як бор духтур барумша гуфтаистам. Вай очама заказ кардам ки турб биёранд, банан биёранд. Маълимаи Нилуфар як рецепт барои ҳамин Сулфа гуфтанд, аммо ширу банана гуфтанд душонда, нағз душонда чиянша гуфтанд. Вай дина натонистам, ака имрӯз очама гуфтам ки биёранд. Вай биёранд паго саҳарӣ як бор ҳамин ширу банана душонда чиямша ва бо турбу асал низ беҳад нағзад барои ҳамин Сулфа. Ҳавая низ тайёр карда мемонам, то ки як қошуқ ҳам сиёҳушта, ҳам Нилуфарда ҳамхел додан гирам. Чем амон ва ё доруҳои парацетамолу ину дигар чиз ҳамино нақсарадан ба фикрам. Анам хел дӯстони азиз, хайр, дар паноҳи худо бошен, ҳамеша худатона эҳтиёт кунен. Дар ин вақтҳои хунукӣ ҳози асос эҳтиёт кардан аста. Хай нагуфти Нилуфар? Хай. Нилуфар ҳозир фақат мегӯяд ки манам хел шохча кун. Бош шохчаш мекунем маҷбур.